распродажа шудаги. Духтаракон нигоҳ кунед, инамҷо кадомеша дидестен 5 сомон. Марамада нахе зажимчои фасонам омадаи бабучко. Иношам 5 сомон. Инчунин нигоҳ кунед, пачкачо да резинка заколкача ҳар чи дорада. Нархаш 5 сомон. Баъд иёра бинен, ҳамёшам 5 сомая. Ва духтаракон нигоҳ кунед, бои светомузика дошта дидед 5 сомон. Зажимои фасон, заколкои хушрӯ. Ина бантико, ина пачкаи резинкачо. Хулас кадомеша мегирен 5 сомон ай бовар мекунен 5 сомон. Ҳатман биёен. Ана баъд нигоҳ кунед, ана қисма биненда. Иҷаам ҳамаш 5 сомония. И 1 сомония. Резинко 1 сомонай. Ино 5 сомоная. Ана пачко бошад 5 сомон. Ино бошад 10 сомона. 20 сомон, ино 10 сомон. Инош 20 сомон. Мана инора бинен, и 10 сомон. И тарафам бошад 10 сомон. Бозори Корвон, верои калони хушру 10 сомон. Бозори Корвон тарафи пажарка 7 дарвоза, 7 қатор, 187 контейнер тамошо бино ҳама чи доранд. Як бор биёен тамошо куненда. Боварӣ дорум, ман худтон меша ёдама бинен чи ходам бисёр ай. Хулоса биёен духтарако. Ира бинен духтарако, резинкое ки бисёр хоҳиш кардан, марамат моделакоша бинен чи бисёр омадай. Медонен чанд сомай? 1 сомон. Ина марҳамат тамоми намудаш ҳастай, донаш 1 сомон. Анамихе резинкачои фасонак. Рақамашон аст дар рӯи экран. Марамат доставка хоҳен аз 150 сомон боло доставка мешада. Иҷа ҷои оптовия духтаро, оптовиш бо арзонай донада боша, ина 1 сомони биёен. Бозори Корвон тарафи пажарка 7 дарвоза, 7 қатор, 187 контейнер. Нигоҳ куненда, ина резинкое ки дидестен ҳамаш 1 сомони. Барои ид бисёр идона мепурсидан. Марамат ина идонада тамоми вариантҳо ҳаст. Ира қисми болора биненда чи бисёр ай. Мана марамат 1 сомон. Дар ягон ҷои нарх нест. Барои савдо мегирен, барои фарзандотон мегирен ё ки барои туҳфа, ҳатман анами нуқтаи савдо биёен. Ана ба духтарако нигоҳ кунен. Якошам фасона ино чанд пулан? 5 сомон будай. Диден духтаро, чи хеле интересный фасонак. Ҳама қадар бисёр пурсидан аз ами абадоко. Духтарако нигоҳ кунен, борои навинка бо омадагиай хостум навор гирифта шумода ман нишонтим якта ба якта. Як буракак нигоҳ кунен, охи сангчадор, бе сангча. Ина барои кӯдако, барои занҳо. Хулас ҳамаи моделҳо ҳастай. Ина мино чанд пулан? Я бор нишон метен дасткати? 20 сомон. Ино 20 сомона на сангчадоро. Ана ино чи? Қахшучане инора бинен. Иёш чанд пулан? 20 сомон. 20 сомона. Бо кадомай 20 сомона? Ҳамёе ки нишон додесен 20 сомонай. Ина 20 сомон. Духтарако ино беҳад борои хушрӯ бисёр доранд. Ина нигоҳ кунен. Ана ино чанд пулай? 10 сомона. Мана марамат аз ин модел бошад 10 сомон. Дига цветошам ҳастай. Бозори Корвон тарафи пажарка 7 дарвоза, 7 қатор ай духтаро, 187 контейнер. Иҷа асосан оптовия, леки донаям шумода метен. Ё 5 сомон. Мана ино 5 сомон. Ина сангчадоро чанд сомай? Ина ё 5 сомон. Ана 10 сомон. Ина 15 сомон. Нигоҳ кунен, як бора гохтон биёен духтаро, вақт дошта бошен. Аз наздик биненда. Ина сафедо чанд пулан? Сафедо 20 сомона. Ина ёра диден духтарако, арусакодам фасонак. Марамат рақамашон ҳаст, барои маълумоти бештар муроҷиат кунен. Духтарако нигоҳ кунен чи тон ёфтам. Ина марҳамат туҳфаи идона барои фарзандони шумо. 10 сомон. Бинед чи хеле хушрӯчае. 10 сомон. Кӯдакотонда мегирен беҳад фасон. Иҷада чанд намудаш ҳастай? 10 сомони. Она пачкачои резинкаам 10 сомай. Вай бо 5 сомон будай диден духтарако. Чи хеле нас. Ана баъд ина бантикора бинен. Бантико 10 сомонай. Тамоми намудуш ҳастай. Иҷа аслан оптови метиҳан, лекин барои подписчикои мо донадаям метиҳан. Марамат оптови гирен, боз ҳам арзонтарай. Бозори Корвон тарафи пажарка. Марамат биёен тарафи пажарка духтаро. 7 дарвоза, 7 қатор, 187 контейнер. Иҷа да духтаро касе ки мина магазин дораку, бовар кунен, ҳам хаборои необычни бисёр доранд. Аҷоиботай. Ина ино чанд пулай пачкаш? Резинкачора диден 10 сомон. Нам хелиора мепурсанд сифатои нағзиша. Мана марҳамат 10 сомон пачкачаш. Ана баъд ина инаму чанд будай. А иё чанд пулан? Ино параш 5 сомон. И параш 5 сомон. Ина 5 сомон. Ина иё чанд повесткан чанд? Повестка барои занҳо тавон. Ина барои занҳо повестка будай 10 сомон. Марамат ана баъд резинкора бинен. Иққай сангчадоро фасонай. Ҳозир бо як танаборча карда инора бо ҷудогона ма шумода нишон метиҳам.
Ёра диден духтарако зажимчои майдак анам хел бова якода ҳаста контейнерчода аҷоиб хушранги игрушкачаана бо кӯдакотон бозӣ мекунанд. Ира бинен чӣ қадар зажим бисёр дора. 8 сомон ами якташ 8 сомон марҳамат. Баъд медонен дар ин нуқтаи савдо анам хел бананчико бисёр омадагиай нархошон аз 10 сомон сар мешада. 10 сом 15 сом 20 сомон анам хеле ҳар хела бананчикошам ҳаст. Бананчикои оригинал ни Ёра бинен сангчадор чиқа хушрӯ резинко хулоса тамошо бино. Баъд анаира бисёр мепурсанд. Ё чанд пулай? 20 сомон сафиста. 20 сафиста барои прическа духтарако 20 сомон. Ина марама дар кортон боша боракои хушрӯ ина имҷада бисёрай. Ина нигоҳ кунед духтарако ина ино 5 сомонан кадом меша мегирен 5 сомонай пачкаи резинка. Бозори Корвон тарафи пажарка 7 дарвоза даян 7 дарвоза ки ворид гаштен даст ваяй дасти рост 7 қатор навистагиай тамошо бино контейнери 187 биёен аз наздик боракура тамошо кунен харидорӣ кунен. Як тӯҳфаи идона ёфтум духтарако нигоҳ кунен чихел приколкачои фасон медонен чанд сом 10 сомон ями як пачкаи калон 10 сомон як пачкаш 12 та дора чанда дора 20 донай 10 пар дора 10 сомон ае бовар мекунен духтаро марҳамат ина касе дар кора иҷа қисми болора бинен чихел бисёрай ҳамаи ҳамин 10 сомон ай касе дар кора ина барои савдо мегирен оптовиш бо арзонай касе оптови мегира арзонай барои хитон мегирен барои фарзандотон мисол метавонен биёен. Бозори Корвон тарафи пажарка 7 дарвоза дасти рост 7 қатор 187 контейнер як буракак биненда буракои ёра ҳамаи чӣ дорам приколкиву нигоҳ кунен абадоку хулас чизе дар курайтуна меёбен. Новинкои фасон омадай духтаро новинкои дона аҷоиб хушрӯина барои фарзандои шумо дидена браслет дорад гарданбанд дора бо ин фотоаппарат сумкача хулас медонен чанд сомай 15 сомон ина оиначадоршам ҳаст 15 сомон 20 сомон иҷада бо ина набори резинкачаям ҳаст и 15 сомон ана тараф бо калонош аст 20 сомон марамат чанд намуд доранд кӯдако беҳад хирсанд мешаванд марамат барои савдо мегирен савдо дагирен ино бо арзон мешава ё ки барои фарзандотон барои тӯҳфа ҳатман анами нуқтаи савдо биёен боракора бинен чихел хушрӯ аҷоиб ҳамаш новинка. Бозори Корвон тарафи пажарка 7 дарвоза 7 қатор 187 контейнер ина биёен ҳамаи чӣ меёбен дар иҷа ина бинен инаи мӯйсаро чанд сомай кокулако чанд сомай ина бинен хулоса ина духтарако ё чанд сомай кокулако ина 15 сомон будай ино марҳамат ана инош бошад 5 сомон. Ина духтарако шумо бисёр анами нуқтаи савдора пурсон шуден ки кай боз ҳам борои навшон мебиёя навор мегирен марамат ма имрӯз шумода боз ҳам навор гирифтаистам нигоҳ кунен зажимои фасони сангчадор омадай анай хел ваяко омадагия бинен чихел хушрӯ ёша бинен бабучкора бинен барои прическа ҳамаш новинка ҳамаш бори нав дона мегирен оптови мегирен ҳатман биёен анами нуқтаи савдо и тарафа бинен чихел хушрӯвай ай чанд сом сар мешава 5 сомон 10 сомон 15 сомон нархошон анами хеле нигоҳ кунен аз 10 сомон то аз 5 сомон то 20 сомон хулас мана нигоҳ кунен пачка иҷа борамқа бисёрай хоҳем биёен барои оптови бигирен да духтаро ҷои асосии бори бисёр ина марҳамат инами 7 қаторай 7 дарвоза тарафи пажарка 7 қатор 187 контейнер омада тамошо кунен борора бинен чихел бисёрай духтарако боварӣ дору маъқултон мешава мана донада ози ман нархи донаша гуфтам оптовиш бо арзон мешава доставка доранд ина касоне доставка мехоҳанд нависен баъд ҳози акция шидагиай духтаро анаи заколкои арӯсӣ 40 сомон шида пачкаш анаи хел заколкои фасони оҳании арӯсӣ 40 сомон шид духтарако биёен зажимакора присида буден ку духтарако нигоҳ кунен чанд намуди новинка омадай нигоҳ кунен донада инами як пачкада 3 та дора 10 сомон ай бовар мекунен
агар оптови гирен ино боз ҳам арзонтар мешава. Ана баъд ана инора бинен, ино пачкаш 40 сомон ая. Ози ҳама аз амино гирифтестай. Аксияи дона доштиян 40 сомон ай пачка. Ана иш боша, ина хеле зажима боша 30 сомон пачкаш. Мана чанд модель дора. Ино дона да чанд сми мешава. Ана вай гулако. 3 сомон 30 дирам. Ана ин 3 сомон 30 дирам ки 10 сомон ай донаш дия дига ҷо. Лекин биёен ина нархи дастрас аз ана мин нуқтаи савдо барои савдо мегирен, барои туфа мегирен ё барои фарзандотон омада харид кунен. Баъд инчунин нигоҳ кунен барои занҳо анам хеле абадоко ҳастай павязка. Ино чанд план павязко? 10 сомон ҳамаи расветкош ҳастай. Кӯдаконашам аст. Кӯдаконаҳо чанд пулан? Кӯдаконаҳоям 10 сомон. Ина ана бо 5 сомонашам бидай диден. Бозори Корвон ай нуқтаи савдо. Тарафи пажарка 7 дарвоза 7 қатори 187 контейнер. Биёен аз наздик бо буракашона як буракак биненда махултон мешава. Духтарако бисёр аз анам хезажмои оригинал мепирсанд занҳо. Марҳамат як нуқтаи савдора ма шумо доз тавсия метим. Аз 10 сомон то ҳамин 30 сомонара доранд. Мана нигоҳ кунен чихе бисёрай. Ира бинен тамоми намудуш ҳастай. Аз 10 сомон то 30 сомона да. Оптови бо арзон мешава. Тамошобинони азиз. Марҳамат биёен ини қисма бинен. Ҳам зажим доранд, ҳам бананчик доранд. Кадомиш дар курай биёен. Бозори Корвон тарафи пажарка 7 дарвоза 7 қатор 187 контейнер. Мана нигоҳ кунен. Иҷа аслан оптови мефурӯшанд, лекин донаям бо нархи дастрас пешниҳод мекунанд. Ина нигоҳ кунен, ина намун нигиндороям ҳаст. Мана зажимгир бошен, ҳатман биёед. Ҳам резинкои хушро доранд, ҳам зажиму бананчику. Ина хеле банчикора диден, кадомиша мегирен 10 сомонай бовар мекунен. Марҳамат биёен.